карда буд. мо хизматҳои шоёни ӯро дар таҳкими муколама миёни тамаддунҳо ва татбиқи фарогири усулҳои сулҳу субот, таҳаммулпазирӣ ва ризояти умум аз ҳар ҷиҳат назаррас медонем ва қадр мекунем. зимнан бо изҳори таассуроти нек аз мулоқоти инҷониб бо олиҳазрат дар Ватикан ки соли гузашта сурат гирифта буд, мехоҳам аз саъю кӯшишҳои пайвастаи ӯ дар ҷодаи таҳкиму тавсияи робитаҳои ҳасанаи Тоҷикистон ва тахти муқаддас ёдовар шавам. дар робита ба ин мусибати гарон ҳамдардиву таслияти самимии инҷонибро ба ҳамаи пайвандону наздикони марҳум ва пайравони калисои католикӣ баён менамоям. дар асоси дастури супоришҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, сарвазири мамлакат Қоҳир Расулзода ҷиҳати шиносоӣ аз рафти корҳои бартарафсозии оқибатҳои офати табиӣ ва ҷараёни сохтмони хонаҳои нави истиқоматӣ дар минтақаи Рашт қарор доранд. ҳамкоронамон гузориш медиҳанд. бо супориши президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, сарвазири кишвар Қоҳир Расулзода бо рафти корҳои бартарафсозии оқибатҳои офати табиӣ, фаъолияти ситоди ҷумҳуриявӣ ва қитъаҳои замини нави ҷудо гардида барои бунёди хонаҳои истиқоматӣ дар ноҳияи Тоҷикобод шинос шуд. ёдовар шудан ба маврид аст ки пас аз заминларзаи шадид дар таърихи 13 апрели соли 2025 бо супориши пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, ситоди ҷумҳуриявӣ оид ба бартарафсозии оқибатҳои офати табиӣ таъсис дода шуда, дар навбати аввал аз аҳволи оилаҳои осебдида хабардор гардиданд ва ба зарардидагон дар нахустин рӯзҳои баъди офати табиӣ кӯмакҳои аввалия иборат аз маҳсулоти хӯрока, масолиҳи сохтмонӣ ва ашёи рӯзгор расонида шуд. зимни шиносоӣ бо ҳолати қитъаи замини нав дар мавзеи сабзазори ҷамоати деҳоти Лангари Шоҳ иттилоъ дода шуд ки инҷо дар 12 садяк замин барои 30 оилае ки хонаҳояшон пурра хароб гардидааст, хонаҳои чорҳуҷрагии нав бо тамоми шароит сохта мешаванд. аллакай дар ин мавзеъ барои тақсим намудани қитъаҳои замини наздиҳавлигӣ сохторҳои марбутаи соҳавӣ фаъолият намуда, корҳои тахту ҳамворкунӣ ва омодасозии қитъаҳои замин барои бунёди манзил оғоз шуданд. сарвазири мамлакат дар идомаи сафари корӣ ба маҳалҳое ки дар онҳо заминларза ба вуқӯъ омада буд ташриф овард. зимни вохӯрӣ бо мардуми зарардида таъкид шуд ки бо дастури сарвари давлат ҳамаи хонаҳои вайрону валангор гардида бо маблағгузории ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷалби соҳибкорону дигар шахсони ватандӯст сохта ба истифода дода мешаванд. мо хеле миннатдор пешвои миллата бисёр дастгирӣ менем, дӯстш медорем ки мора итари рӯзанда меҳтоҷи ҳичка наменам, намепартова хорму наменам. хеле хурсандем аз ҷаноби олӣ. ба масъулин ва сохтмончиён дастур дода шуд ки ҳангоми бунёди хонаҳои нав ба истифодаи дурусти масолиҳи сохтмонӣ ва таъмини устувории биноҳо аҳамияти ҷиддӣ диҳанд то ин ки хонаҳои бунёдшаванда солиёни дароз ба мардум хизмат кунанд. طبق معلومات بر اثر زمین لرزه‌ای که 13 اپریل در ناحیه تاجیک‌آباد به عمل آمد، 33 خانه استقامتی پوره ویران و 123 خانه قسما ضرر دیده، به 97 خانه دیگر آسیب سبک و به 75 انشاءات یاریرسان ضرر رسیده است. هیئت شخصی کمیته حالت‌های فوق‌العاده و مدافع گردنده از حکومت جمهوری تاجیکستان بهر برطرف نمودن عاقبت‌های آفت‌های طبیعی در ناحیه تاجیک‌آباد کار و فعالیت نموده ایستاده است. امروز سربازان قسم حربی 45075 کمیته حالت‌های فوق‌العاده و مدافع گردنده از حکومت جمهوری تاجیکستان دسته زودعمل مخصوصی نژادی در منطقه رشت، افسران و سربازان وزارت مدافع در اینجا کار و فعالیت نموده بهر برطرف سازی آمادگی جدید ایستادند. همچنین دو مؤسسه تعلیمی، دو بنگاه طبی، یک بیمارخانه منطقوی و یک مرکز فراغتی ضرر دیدند. در نتیجه این زمین لرزه به ساحه‌های تامین برق، شبکه‌های آبیاری و آب نوشاکی نیز خسارات رسیده است. وقتی که ما سر دسترخوان می ایستادیم سال 21 همین واقعه گذشته، هر روز ما همین را یاد می آوردیم که چی واقعه گذشته بود، چه ما را دستگیری کردن، ما به چی حالت رسیدیم، چی بدیم خدمتی ما را کردن. ما از تمام خلق جمهوری تاجیکستان می‌نداریم. نمک خوردیم، این نمک پاس می‌داریم.
باید تاکید نمود که از لحظه های اولین بعد رخ دادن زمین لرزه با سپارش پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان و با مقصد معین نمودن خسارات رسیده از عاقبت های زمین لرزه و تشکیل کارهای برطرف کنی کمیسیون حکومتی در هیئت راهبران وزارت و اداره های دخلدار تأسیس یافته به ناحیه تاجیک‌آباد سفربر گردیدند. مادرم در دنیا خانه بود. قطعا کودکی 4 ماه همون قایکر که همون کودک کشید به امروز در اومد گهش کندی چرا نمیدونید ایدون خونه برو وردیمش 8 در خونه بدم یا همش زغرام بیدن جزیر شیدن ما شکرانه میکنیم که همون ساعتی که همون واقعا سر شید دستگیری میکرده سن شب روز در برمون شکرانه پیشوای ملت هم میکنیم که شب روز در فکر ما های این همه کمک و همه اوزقواری و همه چیز رسیده است همه رو تأمین میکرده است. در نتیجه فعالیت فوری گروه‌های کاری معین گردید که بر اثر زمین لرزه در 13 دهه جماعت‌های دهاتی لنگر شاه و قلعه لب آب ناحیه تاجیک‌آباد 474 عائله با 2103 نفر حیات عائله‌شان ضرر جدی دیدند. با سپارش پیشوای ملت با عائله‌های ضرردیده دهات ناحیه از جانب کمیته حالت‌های فوق‌العاده و مدافع گرجدنی و اجنسی ذخیره‌های مادی دولتی خیمه، مواد خوراکواری، بهداشتی و سوزشواری دسترس کرده شد. در عین حال با ما کمک‌های اولین دسترس شده و ما قطعه‌های زمین جدا شده بازی مردم در پای بنای ساختمان‌های نو می‌باشند. اینچنین به منطقه رشت از حساب ذخیره‌های مادی دولتی مسائل ساختمانی از قبیل سمنت، تخته، آرماتور و دیگر مسائل ضروری جدا کرده شده دسترس ضرردیدگان گردانیده شد. سروزیر مملکت قاهی رسولزاده بعد شناسایی پورا با موضع‌های از آفت طبیعی ضرردیده در مرکز ناحیه تاجیک‌آباد با راهبران وزارت و اداره‌های دخلدار ساحوی ملاقات نمود. ضمن ملاقات تاکید شد که حالتی به عمل آمده تحت نظارت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان قرار دارد و برای به جایهای بخطر انتقال دادن اهالی آسیب پذیر و در مهلت معین با صفت بلند ساخته مورد استفاده قرار دادن خانه‌های استقامتی تدبیرهای ضروری اندیشیده می‌شوند. طبق دستور سپارش‌های سرور دولت محترم امامعلی رحمان که در مجلس غیرنوبتی حکومت جمهوری تاجیکستان از 17 اپریل سال 2025 داده شده‌اند، حجم و راه و واسطه‌های رسانیدن کمک به مردم و برطرف نمودن پیامدهای این آفت طبیعی باید هر چیز زودتر معین کرده شده کارهای برطرف سازی عاقبت‌های آفت طبیعی تقویت بخشیده می‌شوند. در پرتو سیاست بشردوستانه پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان ساکنان ولایت سوخت به مردم از آفت طبیعی ضرردیده ناحیه‌های رشت و تاجیک‌آباد کمک رسانیدند. امروز کاروان کمک‌های ساکنان ولایت سوخت به محل ضرردیده منطقه رشت دسترس گردید. گزارش همکارانمان در این خصوص. از لحظه های اول آفت طبیعی با سپارش پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان جهت یاری رسانیدن مساعدت در تامین ساکنان ضرردیده با منزل استقامتی ساختارهای دخلدار جمهوریوی و محلی جهت رسانیدن یاری تامین اهالی ضرردیده برطرف سازی عاقبت های آفت طبیعی تمام تدبیرها را عملی می‌سازند. ساکنان ولایت سوخت نیز در پرتو سیاست بشردوستانه پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان چون نشان همدلی در کنار هم بودن تصمیم گرفتند که سهم خود را در برطرف سازی عاقبت‌های آفت طبیعی گذارند. با مساعدت مقامات اجرایی حاکمیت دولتی ولایت سوخت کمک‌های ساکنان ولایت عبارت از 22 نقلیات کلان بارکشان و آسیب دیدگان ناحیه‌های رشت و تاجیک‌آباد آماده گردید. این کمک حجم عمومی آن 210 تانه را تشکیل می‌دهد از مواد گوناگون خوراک، سر و لباس، رخت خواب، لوازمات ضروری روزگار و محصولات ساختمانی، آرماتور، بامپوشا، میخ‌های بناکاری عبارت بوده برای تأمین یک قسم نیاز خانواده‌های ضرردیده با اشیاء روزگار، مواد ساختمانی برای بنیاد بناهای نوی استقامتی مساعدت می‌نماید. در رفت ارسال مواد ضروری تاکید گردید که امروز ساکنان کشور تحت راهبری پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان در فضای آباد و آزاد صاحب استقلال مملکت سرجم شده کار و زندگی می‌نمایند و امروز کمک مادی و معنوی ساکنان ولایت همچون رمز انسان دوستی متحدی خلق تاجیک است.
13 апрели соли 2025 дар ҳудуди ҷумҳурӣ заминларза ба амал омад, ки дар натиҷаи он манзилҳои истиқоматӣ, иншооти ёрирасон, муассисаҳои таълимию табобатии сокинони ноҳияҳои Рашт ва Тоҷикобод зарар диданд. 22 нақлиёти боркашон аз шаҳри Хуҷанд ба самти ноҳияҳои Рашт ва Тоҷикобод шоми санаи 19 апрел раҳсипор шуданд. намояндагони мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Суғд ҳамдилӣ, дастгирии моддию маънавии сокинони вилоятро ва сокинони аз офати табиӣ зарардидаи ноҳияҳои Рашт ва Тоҷикобод мерасонанд. дар партави сиёсати башардӯстонаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз номи сокинони вилояти Суғд корвони пур аз маводи гуногуни хӯрока, сару либос, лавозимоти зарурии рӯзгор ва масолеҳи сохтмонӣ иборат буда бо 22 мошини калони боркаш рӯзи 20 апрели соли 2025 барои осебдидагони заминларзаи ноҳияи Рашт ва Тоҷикобод ба минтақа ворид гардиданд. дар даромадгоҳи ноҳияи Рашт корвони мошинҳои пурборо аҳли ҷамоатчигии ноҳия қабул намуда, масъулини мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Рашт вобаста ба рафъи оқибатҳои заминларза таваҷҷӯҳи назар карда, аз дастгирию ғамхориҳои сарвари давлат ва кӯмакҳои сокинони вилояти Суғд арзи миннатдорӣ карданд, ки дар рӯзҳои мушкил ҳамаи онҳо ба мардуми осебдида дасти мадади худро дароз карданд, то аҳолии зарардида худро танҳо ҳис накунанд. кӯмакҳои башардӯстона расонида шуд ва мо алҳол дар ҳамин маъракаи споридани кӯмакҳо қарор дорем, ки зиёда аз 22 мошини калонҳаҷм борҳои кӯмакро аз вилояти Суғд ба ноҳияи Рашт оварданд. барои ҳамин самимона аз номи худам ва аз номи сокинони ноҳияи Рашт ба мардуми вилояти Суғд, мардуми шарафманди вилояти Суғд изҳори сипосу миннатдорӣ мекунем ба хотири расондани кӯмак. мақсад аз ин иқдому кӯмакҳоро масъулини мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Суғд дар мулоқот бо аҳолии зарардидаи ноҳияи Рашт ва Тоҷикобод, дастгирии моддӣ ва маънавии сокинони зарардида дар партави дастур ва супоришҳои башардӯстонаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон арзёбӣ намуданд, ки дар бартараф намудани оқибатҳои заминларза саҳми худро гузоранд. ёдовар мешавем, ки пас аз рух додани офати табиӣ бо ибтикори пешвои миллат чораҳои фаврӣ ҷиҳати расонидани ёрӣ ба осебдидагон роҳандозӣ гардида тамоми ниҳодҳои дахлдор ба минтақаи зарардида сафарбар шуданд, то кӯмаки худро ба аҳолии осебдида расонанд. то ҳамин давраи соли ҷорӣ аз номи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба аҳолии зарардидаи ноҳияҳои Рашт ва Тоҷикобод маводи хӯрокворӣ кӯмак расонида дар мавзеъҳои бехавф барои онҳо хайма ва дигар шароитҳои зист муҳайё карда шудааст. иҷрои рафъи оқибатҳои офати табиӣ дар ноҳияҳои Рашту Тоҷикобод ва расонидани кӯмакҳои зарурӣ ба аҳолии осебдида таҳти назорати президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон қарор дошта, бо ҷудо шудани қитъаи замин сохтмони манзилҳои истиқоматӣ оғоз мегарданд. маротибаи шашум аст, ки дар қалби Тоҷикистони соҳиби истиқлол пойтахти кишвар барои дарёфти ҷоми раиси шаҳри Душанбе мусобиқаи байналмилалӣ оид ба гӯштингирӣ баргузор мегардад. ин навбат дар ин мусобиқаи бонуфуз варзишгарони 25 давлати ҷаҳон бо ҳам қувва озмоӣ намуда беҳтаринҳо бо ҷоиза ва мукофотпулӣ қадрдонӣ карда мешаванд. дастаи мунтахаби Тоҷикистон, ки дар он варзишгарони номвари ҷумҳурӣ шомиланд, барои иштирок дар ин мусобиқаи бонуфуз тайёрии ҷиддӣ мебинанд. гузориши ҳамкоронамон. шукӯҳи варзиши миллии тоҷикон, гӯштини миллӣ гӯштингирӣ оламгир шуд. шашумин мусобиқаи байналмилалӣ оид ба гӯштингирӣ барои дарёфти ҷоми раиси шаҳри Душанбе варзишгарони 25 давлати ҷаҳонро ба ҳам меорад. 26 апрел қасри теннис. ин мусобиқаи пуршукӯҳ дар идомаи тантанаҳо бахшида ба ҷашни байналмилалии Наврӯз ва ба муносибати рӯзи пойтахти Тоҷикистон шаҳри Душанбе доир гардида беҳтарин паҳлавонон дар он ширкат меварзанд. омодагиҳо барои баргузории шашумин мусобиқаи байналмилалӣ оид ба гӯштингирӣ барои дарёфти ҷоми раиси шаҳри Душанбе дар сатҳи баланди ташкилӣ қарор дошта,
он бо инобати роҳандозии мусобиқаҳои бонуфузи байналмилалӣ гузаронида мешавад ки далели таваҷҷӯҳ ва дастгириҳои ҳамешагии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон нисбат ба рушд ва оммавигардонии варзиш дар мамлакат мебошад. Барои шашумин бор гузарондани мусобиқаи байналмилалӣ оид ба гӯштингирӣ барои дарёфти ҷоми раиси шаҳри Душанбе бо дастгирии раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ барои ҷоизаҳо $110,000 амрикоӣ пешбинӣ шудааст. ман аз синни 14 солагӣ ҳамин гӯштиро оғоз кардам. ман дар хурдӣ байни деҳа ба деҳа, ноҳия ба ноҳия ки гӯштингирӣ мешавад, мо рафта иштирок мекардем, гӯштӣ мегирифтем. ҳаракат мекунем ки парчами давлати худро баланд бардорем. дар ин мусобиқа омодагиҳо бисёр хуб аст. гӯштингирӣ гӯштини миллии мо буд ки ҳозир номгузорӣ ба сатҳи байналмилалӣ ки байналмилалӣ шуд, гӯштингирӣ шуд. гӯштингирӣ варзишгарони мо хеле маҳорати баланд доранд. барои машқу тамрин варзишгароро ҷалб кардагем ва қисми саҳар аз нисфи рӯзи поён қисми саҳар варзишгарон барои вазни худро омода кардан ба ҳамун вазнои интихобшудае ки онҳо интихоб шуданд омода кардан бисёр машқу тамрини махсусе ки барои вазни худро поён кардан омода мекунанд. мо танҳо дар қисми бегоҳ машқу тамрини худро мондагим ба нақша гирифтагӣ ҳастем. дар ин мусобиқаи сатҳи баланд паҳлавонони маъруфи ҷаҳон байни мардон дар вазнҳои 65 килограмм, 78 килограмм, 95 килограмм ва ҷамъ 95 килограмм ва байни духтарон танҳо дар вазни то 70 килограмм барои мақомҳои ифтихорӣ бо ҳам рақобат менамоянд. ғолибони ҷойҳои аввал соҳиби $10,000, ҷойҳои дуюм соҳиби $5,000 ва мақомҳои сеюм сазовори $2,500 амрикоӣ мегарданд. дар заминаи таваҷҷӯҳ ва дастгириҳои ҳамешагии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон тамоми бахшҳои соҳаи варзиш дар мамлакат рушд карда, дастовардҳои варзишгарони тоҷик рӯз аз рӯз афзун мегардад. варзиши суннатии миллати тоҷик гӯштингирӣ низ ба таври бесобиқа муаррифӣ гардида шӯҳрати ҷаҳонӣ касб кард ва имрӯз дар тамоми ҷаҳон дӯстдорону ҳаводорони зиёд дорад. бовар аст ки ба хотири ҳимояи шарафи миллату давлати худ дар ин мусобиқаи байналмилалӣ паҳлавонони тоҷик аз худ маҳорати баланди варзишӣ нишон дода соҳиби ҷойҳои ифтихорӣ мегарданд ва ба хазинаи варзишии мамлакат медалҳои нав ворид менамоянд. имрӯз дар шаҳри Душанбе маросими ифтитоҳи чемпионати Осиёи ғарбӣ оид ба шоҳмот байни кӯдакон ва наврасон оғоз гардид. мусобиқа то 29 апрел идома меёбад ки дар он беҳтарин шоҳмотбозони наврас иштирок доранд. гузориши Ҷаҳонгир Сафарализода. бори аввал дар қалби Тоҷикистон шаҳри Душанбе чемпионати Осиёи ғарбӣ оид ба шоҳмот баргузор мегардад ки дар он 430 варзишгар аз 14 кишвар иштирок ва байни ҳам сабқат менамоянд. зимни ифтитоҳи чемпионати Осиёи ғарбӣ оид ба шоҳмот миёни кӯдакон ва наврасон масъулини мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе, кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, Федератсияи шоҳмоти Осиё ва Федератсияи шоҳмоти Тоҷикистон иштирок ва суханронӣ намуданд. таъкид гардид ки ин як чорабинии муҳими варзишӣ аст ки беҳтарин шоҳмотбозони ҷавонро аз минтақа ҷамъ овардааст. яъне зиёда аз 400 нафар аз 14 кишвари дунё дар мусобиқа иштирок доранд. онҳо барои гирифтани ҷоизаҳо ва нишон додани маҳорати худ рақобат мекунанд. гуфта шуд ки чемпионати мазкур бо ташаббуси Федератсияи шоҳмоти Осиё ва Федератсияи шоҳмоти Тоҷикистон ташкил шудааст. шоҳмот яке аз бозиҳои қадимтарини миллати тоҷик ба шумор меравад ки тибқи назари муҳаққиқон он таърихи 1400 сола дорад. солҳои охир майли ҷавонону наврасон ва калонсолон ба ин намуди варзиш зиёд гаштааст, чунки варзиш додани тафаккуру зеҳн ба василаи бозии шоҳмот ки маъмултарин бозиҳои варзишӣ ақлонӣ ё зеҳнӣ аст, дар тамаддуни ориёӣ мавқеи аввалин дараҷа доштааст. Фулод Амирбеков, ман сокини шаҳри Душанбе, ҳамчун волидайн писарчанд ва ҷиянамро ба ин мусобиқа овардем. Барои мо мехоҳем ки фарзандои майдаамон дар шоҳмот мусобиқа иштирок кунанд
و در آینده برای زندگی اونها یک فایده آورد. شهمات یک بازی فکرونی است، برای همین بسیار فکر کردن در کار و اینچنین در ساحه برنامه‌سازی و ذهن سنی آدمایی که در شهمات بسیار فعالند اون موقع آسان میشه. برای همین ما شهمات رو همچون یکی از ورزشایی که برای رشد دادن انسان استفاده برند. Меня зовут Розалина Нурсулу. Я приехала из Казахстана. Я считаю турнир очень хороший. Уверена, что в будущем ждет нас очень упорная борьба. И узнаем, кто в будущем станет сильнейшим. Первый раз, приехала. Мне уже очень понравилось, даже вот с аэропорта. Здесь жители очень гостеприимные, дружелюбные. Всегда открыто общаются. یکی از اقدام‌های نظررس برای رشد این نوع ورزش تأثیر مثبت می‌رساند برگزاری مسابقه ورزشی ذهنی اوید به شهمات و ششکه برای دریافت جام پیشوای ملت میباشد. برای تربیت نمودن شهماتبازان بالیاقت در جمهوری سال 1992 فدراسیون شهمات تاجیکستان تأسیس یافت که عضو فدراسیون بین‌المللی شهمات میباشد. I am head of the delegation from India. من راهبری هیئت دسته هندوستان میباشم. این مسابقه برایم خیلی پسند آمد. سطح تشکیلیش درجه عالی میباشد. امیدوارم که این مسابقه برای دسته هندوستان با برار ختم می شود و همزمان برای تحکیم دوستی بین این نورسان مساعدت خواهد کرد. Thank you. Меня зовут Махсатул Рахим. Мне 10 лет. Занимаюсь шахматами 3 года. Сюда я приехал с Алматы. Организация очень хорошая, мне все понравилось. Здесь, всегда все светло, даже вечером. Гладышева Татьяна Николаевна, я тренер, гроссмейстер из города Екатеринбурга, из России. Я призвала девочку в турнир до 18 лет. Мы будем биться за призовую тройку. Очень все хорошо, мы очень довольны. И забота организаторов чувствуется. Таджикистан нам нравится, особенно видно теплые отношения. Здравствуйте, меня зовут Сахамбекова Алсу, я из Кыргызстана. Тут проводится чемпионат Западной Азии в Таджикистане. Впечатление очень хорошее, город очень классный, развитый, мне очень понравилось. Организация, все хорошо, прям супер, мне очень понравилось. باید گفت که در زمان معاصر به طرز حیات سالم و ورزش مخصوصا به نمود شهمات جلب نمودن قشرهای گوناگون جامعه اهمیت مهم داشته. این نمود ورزش بر رشد ذهنی نورسان مساعدت می‌نماید. بازی شهمات اینچنین در ضمیر آدمان آداب و اخلاق و خصلت‌های نیک از قبیل انسان دوستی، دوربینی، نکوکاری، واقع‌نگاری، تنظیم حیات همروزه، مستقلانه فکر راندن و مسئولیت شناسی را بیدار می‌نماید. جهانگیر سفرعلی زاده، زین‌الدین جبار، شهر دوشنبه، اخبار. ободонӣ дар маҳал. сокинони ҷамоати шаҳраки вахши ноҳияи вахш корҳои созандагӣ ва киштукори баҳориро тақвият мебахшанд. соласол бо рушд ёфтани маҳал шароити кору зиндагии сокинон беҳтар шуда истодааст ки ҳамаи ин баракати истиқлол, солҳу осоиштагӣ ва меҳнати софдилона арзёбӣ мешавад. идомаи мавзӯъ дар гузориши ҳамкоронамон. ساکنان جماعت شهرک وخش ناحیه وخش در فضای آسایشته وطن صاحب استقلالمان با ارجگذاری به تمدن نیاگان، فرهنگ روزگارداری و انجام آیین‌های نیک و پسندیده سازندگی و زمین استفاده بری امسال نیز تنتنه‌های جشن نوروز بین المللی را با رعایت سنت‌های خاص آن تجلیل نمودند. با گفته آنها همین گونه سرجمی اهل جامعه در چاره‌بینی‌های گوناگون و حصه‌گذاری دستجمعانه در روند باثبات کارهای آبادانی و سازندگی طی سالهای آخر امکان فراهم آورده است که سطح و صفت روزگار ساکنان بهتر و به طلبات زمان جوابگو گردد. در برابر دیگر منطقه های مملکت در جماعت شهرک وخش با استقبال ارزنده جشن 35 سالگی استقلالیت دولتی، تعمیر و ازنوسازی و بنیاد دهها انشاءات گوناگون تعینات به نقشه گرفته شده است که در این کار سهم صاحبکاران محلی و اهل جماعتچگی نظررس ارزیابی می‌گردد. در جماعت شهرک وخش برای 35 سالگی استقلالیت جمهوری تاجیکستان الکی خانه‌های بلند آشیانه‌ای که نه کم از 5 آشیانه بلند با نقشه گرفته شده است. همین سال با استفاده
дода мешавад. дар идомаи корҳои созандагӣ баҳри боз ҳам ободу зебо намудани маркази ноҳия шаҳраки вахш дар баробари шинонидани ниҳол ва гулу буттаҳои ороишӣ дар шафати роҳҳо ҳамзамон ҷиҳати таъмини бехатарӣ барои воситаҳои нақлиёт ва пиёдагардон мутобиқи қоидаҳои роҳу нақлиёт канори роҳҳо панҷарабандӣ гардидааст. طبق اطلاع مسئولین بخشیده به جشن 35 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان در ناحیه وخش از نوسازی و بنیاد بیش از 250 انشاءات گوناگون تعیینات به نقشه گرفته شده است که تا به امروز قسمت از آن مورد استفاده قرار داده شده. در دیگر انشاءات بنیاد شونده کارهای ساختمانی ادامه دارد. طور مشاهده گردید با مقصد تامین طلبات عائله و بازار استعمالی با محصولات گوناگون کشاورزی ساکنان ناحیه وخش زمین خواجگی‌های دهقانی یاری رسانی پرزیدنتی و قطعه‌های نزد حولگی را نیز مقصدناک استفاده می‌نمایند. طور ساکنان ابراز نمودند محض پایداری استقلال دولتی و صلح و آسایشتگی باعث رشد و پیشرفت تمام سمت و ساحه‌های خواجگی خلق مملکت بخصوص ساکنان ناحیه وخش گردیده است و آنها توسط مهنت نتیجه بخش و انجام اقدام‌های سازنده مرحله به مرحله به زندگی شایسته نائل گردیده ایستاده‌اند. اسماعیل صاحب نظریان، موسی نور محمد، ناحیه وخش، اخبار. در شهر بوستون در 9 مؤسسه تحصیلاتی تا مکتبی بیشتر از 1600 کودک به تعلیم و تربیت فرا گرفته شده است. آموزش در کودکستان ها با زبان های تاجیکی، روسی و انگلیسی به راه مانده شده. برای تعلیم و تربیت مربی های صاحب تجربه به کار جلب گردیدند. تفصیلات بیشتر در گزارش عبدالوهاب عبدالستار و الیاس بابوجان. با نظرداشتی آنکه زینه تحصیلاتی تا مکتبی برای تشکل قابلیت ذهنی کودکان نقشی مهم دارد، در شهر بوستان ولایت سوخت تا سال 2030 بنیادی 4 کودکستان زمانوی به نقشه گرفته شده است. یکی در شهرک پلاس و سه دیگر در مرکز شهر در زمینه انشاء بیکارخوابیده ساحه معارف بنیاد و بعدی به استفاده دادن باز بیشتر از 1000 کودک به تحصیلاتی تا مکتبی فرا گرفته می شود. اقدام مذکور در همدستی با صاحبکاران محلی عملی گردیده فراگیری شماره زیادی کودکان به تحصیلات تا مکتبی امکان فراهم می‌آورد که نسل نورس در روحیه بلند وطندوستی و خویشتن‌شناسی به کمال رسد. حالا در 9 مؤسسه تحصیلاتی تا مکتبی که بیشتر از 1600 نفر کودک به تعلیم و تربیت فرا گرفته شده است، آموزش با زبان‌های تاجیکی، روسی و انگلیسی عملی گردیده همه نمودی مشغولیت با استفاده از تجربه پیشقدم جالب و خاطرمان صورت می‌گیرد. در اساس برنامه و نقشه‌های تعلیمی وزارت معارف و علم جمهوری تاجیکستان همساله مربیه‌ها کورس‌های مخصوصی بازآموزی را ختم می‌نمایند. تعمیر و نوسازی و مجهزسازی کودکستان‌ها با عیانیت و واسطه‌های تکنیکی نیز از جمله تدبیرهایی است که همساله در دایره نقشه چهاربینی‌ها با مقصد بهتر نمودن شرایط تعلیم و تربیت از جانب مقامات اجرایی حاکمیت دولتی شهر بوستان عملی کرده می‌شود. در شهرخوارگاه کودکستان رقم 4 افسانه شهر بوستان تعلیم و تربیت طبق برنامه رنگین کمان به راه مانده شده است. در مؤسسه 14 گروه فعالیت دارد که از آن 5 گروهش با زبان روسی فعالیت می‌کنند. از طرف مقامات اجرایی حاکمیت دولتی شهر بوستان انشاءات که از 2 آشانه عبارت است، تیره‌های چوبین که داشت با پلاستیکی عوض کرده شدند. والا باشد 480 نفر کودکان به تعلیم و تربیت فرا گرفته شدند. تشکیل محفل و برگزاری مشغولیت گوناگون در مؤسسه‌های تحصیلاتی تا مکتبی شهر بوستان از جمله در کودکستان‌های رقم 1، 4، 10 و 13 از آن شهادت می‌دهد که از جانب مسئولین به تشکل قابلیت ذهنی کودکان توجهی بیشتر ظاهر کرده می‌شود. در شهرخوارگاه کودکستانی پرستو 10 عدد گروه فعالیت می‌کنند که در آن 240 نفر کودکان به تعلیم و تربیت فرا گرفته شده است. در کودکستان ما تعلیم با خواهشی پدر و مادران با زبان پر با زبان روسی راه اندازی شده است. اینچنین آموزش زبان انگلیسی نیز به راه مانده شده است. برای به کودکستان فرا گرفتنی باز هم تعداد زیادی کودکان امکانیت هست. کودکستان برای 320 نفر تربیت گیرندگان پیش بینی شده است. ما حرکت کرده ایستاده ایم که کودکان را در روحیه وطن دوستی و خویشتن شناسی تربیت نماییم.
در رابطه با عملی نمودن برنامه دولتی رشد ساحه تربیه تا مکتبی در جمهوری تاجیکستان برای سالهای 2020-2025 جهت دسترسی بیشتر کودکان به تعلیم و تربیه تا مکتبی همزمان در نزد 9 مؤسسه تحصیلات عمومی شهر بوستون مرکزهای انکشاف کودک با فراگیری قریب 300 کودک تأسیس داده شده است. همه مرکزهای انکشاف کودک با عیانیت و لوازمات ضروری تعلیم و تربیه تأمین می باشند. عبدالوهاب عبدالستار، الیاس باباجان، شهر بوستون، اخبار. با افتخار سزاوار تجلیل نمودن جشن 35 سالگی استقلال دولتی در شهر ترسنزاده کارهای آبادانی و سازندگی وسعت دارد. این نوبت با سهم ساکنان محلی بیشتر از 1 کیلومتر راه محلی کوچه به نام صالح رجبوی جماعت دهات پخت‌آباد اسفالت پوش کرده شد. ادامه موضوع در گزارش همکارانمان. در پیروی با اقدام‌های سازنده و بنیادکارانه رهبریت عالی کشور، ساکنان جماعت دهات پخت‌آباد شهر ترسنزاده کارهای آبادانی در محل را وسعت می‌دهند. جهت سزاوار استقبال گرفتن جشن 35 سالگی استقلال دولتی، راه‌های محلی دوره به دوره از نوسازی کرده می‌شوند. این نوبت در کوچه به نام صالح رجبوی جماعت دهات پخت‌آباد بیشتر از 1 کیلومتر راه محلی اسفالت پوش کرده شد که در این عمل‌های نیک ساکنان و صاحبکاران خیرخواه سهمگذاری می‌نمایند. ساکنان جماعت دهات پخت‌آباد کوچه صالح رجبوف در اساس نقشه جشن 35 سالگی استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان 1 کیلومتر راه ده را منفرش کرده ایستادند. این اقدام با تشبث صاحبکاران و ساکنان جماعت دهات پخت‌آباد من بعد نیز ادامه دارد. در جریان عملی سازی این اقدام ساکنان جماعت با یک روحیه بلند ملی برای آباد و خرمگردانی محل زیست خود کوشش به خرج می‌دهند تا در زیبا و نظربا گردانیدن یک گوشه دیار حصه خود را گذارند. از نوسازی راه‌های محلی اگر از یک جهت رفت و آمد ساکنان و حرکت واسطه‌های نقلیات را آسان کند، از طرف دیگر سیمای کوچه و محله را زیباتر می‌گرداند. این ابتکار نشان می‌دهد که تنها در اتحاد و همبستگی و زحمت و مهنت یکدلانه هر دهه می‌تواند به مکان آباد و پیشرفته تبدیل یابد. ساکنان جماعت دهات پخت‌آباد شهر ترسنزاده چنین اقدام‌های آبادانی را سرمایه‌گذاری برای نسل‌های آینده معنیداد نموده عزم دارند تا در پیشرفت و شکوفایی محل زیستشان من بعد نیز سهم نظررس داشته باشند. با مناسبت سالگرد تأسیسیابی روز مقامات عدلیه جمهوری تاجیکستان در شهر کولوب همایش ایدانه برگزار گردید. گزارش همکارانمان. با مناسبت سالگرد روز تأسیسیابی مقامات عدلیه جمهوری تاجیکستان، مسئولان و کارمندان بخش ثبت اسناد حالت شهروندی شهر کولوب همایش دایر نمودند. در این تدبیر کارمندان و سابقه‌داران ساحه اشتراک و سخنرانی کردند. برآمدکنندگان ابراز داشتند که مقامات عدلیه جمهوری تاجیکستان در سمت حفظ حقوق و آزادی‌های اساسی انسان و شهروند، قانونیت و عدالت، بلند برداشتن معرفت حقوقی شهروندان نقش مؤثر داشته، طی سالهای فعالیت موقع و نفوذ خود را در نظام اداره‌کنی دولتی مشخص نموده است. طوری یادداشت کرده شد امروز مقامات عدلیه جمهوری تاجیکستان دارای اقتدار تخصصی، معنوی و امکانات واقعی بوده سیاست حقوقی دولت را با مقصد بنیاد دولت دموکراتیک و حقوق بنیاد تطبیق می‌نماید. از رشد و پیشرفت و ترقیات روزافزون سالهای صاحب استقلالی مملکت و فراهم گردیدن شرایط کاری بخش ثبت اسناد حالت شهروندی شهر کولوب نیز بهره‌ور میباشد که امروز خدمت رسانی به شهروندان در سطح ضروری به راه مانده شده است. ذکر نمودن برآمدکنندگان کارمندان بخش ثبت اسناد حالت شهروندی شهر کولوب از آن سرفرازند که امروز شماره زیادی کارمندان این نهاد را در شهر و ناحیه‌های مملکت زنان و بانوان تشکیل می‌دهند که این به واسطه از توجه دولت و حکومت جمهوری تاجیکستان خاصه رهبر محبوب کشور پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان نسبت مقام و منزلت زنان سرچشمه می‌گیرد، چون عنعنه در عرفه عید و جشنواره و سنت‌های تاریخی فعالان و سابقه‌داران جهت سهمگذاری در تطبیق سیاست دولتی، پیشرفت و شکوفایی و دیگر کارهای دست جمعانه قدرشناسی کرده می‌شوند. تدبیر سازمانی یافته نیز با قدرشناسی یک زمره فعالان و سابقه‌داران انجام یافت. انورشاه سیدعلیزاده سایحامیدی شریف، شهر کولوب، اخبار.
برگزاری دوره شهری آزمون جمهوریوی تاجیکستان وطن عزیز من در شهر نورک نشان داد که سال از سال تعداد داوطلبان به این آزمون زیاد شده است. اشتراکچیان با آمادگی و پیشنهاد هنر و مهارت خوب از روی همه نامیناسی‌های آزمون فعالانه اشتراک نموده با خلاصه اعضای حکمان بهترین ها برای اشتراک در دور ولایتی را خط گرفتند. ادامه موضوع در گزارش اسماعیل صاحب نظریان و موسی نور محمد. با مقصد دریافت استعدادهای نو در ساحه صنعت موسیقی و سرایندگی، تصویری و دیزاین، بلند برداشتن مهارت کسبی و زیبایی شناسی، تبلیغ و احیای هنرهای مردمی، معرفی فرهنگ والای ملت تاجیک، احترام و ارجگذاری به سنت‌های نیک اجدادی، سطح کسبی اثرهای نو موسیقی، آفرندگی، انتخاب نمونه‌های بهترین آهنگ و سرود، کلکسی‌ها و اثرهای رسامی که انعکاس کننده فرهنگ گذشته و امروزه ملت تاجیک را تجسم می‌نماید. طول چند سال است که در مملکت میان قشرهای گوناگون جامعه آزمون جمهوریوی تاجیکستان وطن عزیز من گذرانیده می شود. ضمن برگزاری دور شهری آزمون جمهوریوی تاجیکستان وطن عزیز من در شهر نورک، ساکنان سن و سال گوناگون موافق طلبات نامیناسی‌های آزمون با آمادگی خوب و پیشنهاد نمونه‌های محصول ایجادی خود فعالانه شرکت نمودند. با اندیشه اشتراکچیان راه اندازی گردیدن همین قبیل آزمون و چاره‌بینی‌های سطح بلند و دستگیری‌های دائمی حکومت مملکت برای باز هم هوسمندی بیشتر و رشد فرهنگ و خصوصاً هنرهای مردمی زمینه مساعد فراهم آورده ایستاده است. موافق نظامنامه آزمون جمهوریوی تاجیکستان وطن عزیز من، مضمون و غایه اساسی سرود و آهنگ، اثرهای موسیقی، صنعت تصویری و دیزاین که به آزمون پیشنهاد می‌شوند، ترنم شخصیت‌های برجسته خلق تاجیک، دستاوردهای زمان استقلالیت دولتی، ارج گذاشتن به عنعنه‌های ملی و میراث پرغناوت نیاگان، طبیعت زیبامنظر تاجیکستان و احیا نمودن هنرهای مردمی را در بر می‌گیرد. طور مسئولین ابراز می نمایند سال از سال تعداد اشتراکچیان از روی همه نامیناسی‌های آزمون جمهوریوی تاجیکستان وطن عزیز من زیاد گردیده ایستاده است. این یک اید است، اید فرهنگی است. این پیدا نمودن پدیده‌های نو در ساحه فرهنگ علل خصوص ساحه رسامی است. باعث خرسندی است که در اکثریت ناحیه‌ها شهر ناحیه‌هایی که ما اشتراک کردیم در آزمون خیلی پیشروی است نسبت به سالهای قبلی. در حقیقت علاقه درک نمودن طلبات نظامنامه آزمون مذکور را. آزمون جمهوریوی تاجیکستان وطن عزیز من اینک سال هفتم است که در مملکت تحت سرپرستی پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان گذرانیده شده. در آن بیشتر اثرهای تازه ایجادی آهنگسازان، بسته‌کاران و رسامان وطنی، اینچنین اثرها از آثار بهترین موسیقی کلاسیکی، بهترین مصوره‌های کلاسیکی، نوهای صنعت تصویری و هنرهای مردمی وطنی و جهانی در ژانرهای موسیقی عنعنوی، اکادمی و استرادی پیشنهاد می شوند. از رفت اشتراک داوطلبان در شهر نورک معلوم گردید که طی سالهای اخیر در این شهر هنرهای مردمی رشد کرده ایستاده است. بعد از نتیجه گیری از هنر و مهارت داوطلبان آزمون در شهر نورک با خلاصه اعضای حکمان، بهترین ها برای اشتراک در دور ولایتی آزمون راه خط گرفتند. اسماعیل صاحب نظریان، موسی نور محمد، شهر نورک، اخبار. даври ниҳоии олимпиадаи ҷумҳуриявии донишҷӯёни муассисаҳои таҳсилоти миёнаи касбӣ дар коллеҷи политехникии донишгоҳи давлатии Данғара баргузор гардид. Дар олимпиада 322 нафар донишҷӯ аз 85 муассисаи таҳсилоти миёнаи касбии ҷумҳурӣ иштироки фаъолона намуданд. гузориши Салоҳиддини Неъмат. дар коллеҷи политехникии донишгоҳи давлатии Данғара даври ниҳоии олимпиадаи ҷумҳуриявии донишҷӯёни муассисаҳои таҳсилоти миёнаи касбӣ баргузор гардид ки дар он раиси кумита оид ба таҳсилоти ибтидоӣ ва миёнаи касбӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, сардори раёсати маориф, фарҳанг ва иттилоъоти дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, намояндаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Данғара, роҳбарон ва омӯзгорону донишҷӯёни муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии касбии ҷумҳурӣ иштирок намуданд.
масъулин роҷеъ ба ҳадафҳои озмун, таваҷҷӯҳ ба омӯзиши забонҳои хориҷӣ ва аҳамияти касбомӯзӣ дар шароити муосир ибрози назар намуда, зикр карданд, ки дар ҷаҳони муосир донистани забонҳои хориҷӣ ва доштани касби муосир на танҳо воситаи муошират, балки як ҷузъи асосии муваффақият, соҳиб шудан ба зиндагии шоиста ва рушди шахсияти ҷавонон мусоидат мекунад. ҳамчунин масъулин тартиб ва шартҳои гузарондани олимпиадаро шарҳ дода, таъмини шаффофиятро ба иштирокчиён кафолат доданд. олимпиадаи ҷумҳуриявии донишҷӯёни муассисаҳои таҳсилоти миёнаи касбӣ, ки аз фанҳои таълимӣ, забон ва адабиёти тоҷик, забони русӣ, забони англисӣ ва таърихи халқи тоҷик баргузор гардид, дар он донишҷӯён аз 85 муассисаи таҳсилоти миёнаи касбии ҷумҳурӣ фаъолона иштирок намуданд. тавре иттилоъ дода шуд, даври якуми олимпиада моҳи март дар муассисаҳои таҳсилоти миёнаи касбии шаҳру ноҳияҳои мамлакат бо иштироки беш аз 5500 донишҷӯ баргузор шуда, ба даври ниҳоӣ 322 нафар ғолибони ҷойи якум роҳ ёфтанд. мавриди зикр аст, ки ҷиҳати пешбурди сиёсат дар самти таҳсилоти касбӣ бо қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 6 сентябри соли 2023 кумита оид ба таҳсилоти ибтидоӣ ва миёнаи касбӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон таъсис ёфта, имрӯз дар назди он 65 муассисаи таҳсилоти ибтидоии касбӣ ва 88 муассисаи таҳсилоти миёнаи касбӣ фаъолият мекунанд. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон соҳаи таҳсилоти касбиро дар паёми навбатиашон ба Маҷлиси олии мамлакат ҳамчун самти афзалиятнок ҳисобида иброз доштанд, ки маблағгузории соҳа сол ба сол афзоиш меёбад ва барои баланд бардоштани сифати таълим, ҷорӣ намудани технологияҳои нав ва таҳкими заминаҳои моддиву техникии муассисаҳои таҳсилоти ибтидоӣ ва миёнаи касбӣ тадбирҳои зарурӣ андешида мешаванд. олимпиадаи ҷумҳуриявии донишҷӯёни муассисаҳои таҳсилоти миёнаи касбӣ дар коллеҷи политехникии донишгоҳи давлатии Данғара 2 рӯз идома ёфта. тибқи натиҷагирӣ, коллеҷи тиббии ҷумҳуриявӣ сазовори ҷойи аввал, коллеҷи тиббии шаҳри Бохтар сазовори ҷойи дуюм, коллеҷи омӯзгорӣ ба номи Хосият Махсумоваи шаҳри Душанбе сазовори ҷойи сеюм ва коллеҷи техникии Тоҷикистон дар шаҳри Душанбе сазовори ҷойи чорум гардида, бо ҷом, диплом ва медалу тӯҳфаҳои хотиравӣ сарфароз гардонида шуданд. Салоиддини Неъмат, Завқибек Абдураҳмон, ноҳияи Данғара, Ахбор. мутолиаи китоб маърифати инсонро ғановат мебахшад. дар шаҳри Ваҳдат дар доираи фестивали ҷумҳуриявии ҳафтаи китоби кӯдакон ва наврасони Тоҷикистон бо иштироки як зумра адибону нависандагон ҳамоиш баргузор шуд. гузориши ҳамкоронамон. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бо мақсади боз ҳам баланд бардоштани маънавиёти ҷомеа давоми солҳои соҳибистиқлолии мамлакат тадбирҳои судмандро роҳандозӣ намуд. бунёди даҳҳо иншооти фарҳангӣ ва фаъолияти рӯзмарраи китобхонаҳои марказӣ ва бахшҳои дар деҳоти мамлакат фаъолият дошта аз зумраи он тадбирҳои судманд барои ҷалби ҳарчи бештари сокинон ба мутолиаи китоб маҳсуб меёбад. бунёди зиёда аз 15 иншооти фарҳангӣ дар шаҳри Ваҳдат давоми 3 даҳсола ворид гардидани китобҳои тозанашр ба китобхонаи марказии шаҳр имрӯзҳо муштоқони ашъори пурғановати адибону нависандагонро дар шаҳри Ваҳдат хеле зиёд намудааст. дар китобхонаи марказии шаҳри Ваҳдат дар доираи фестивали ҷумҳуриявии ҳафтаи китоби кӯдакону наврасони Тоҷикистон бо ширкати адибону нависандагон ва дӯстдорони асарҳои баландпоя ва ашъори пурғановати адибони гузаштаю имрӯза чорабинии судманд доир карда шуд. иброз гардид, ки китоб ганҷи бебаҳо, махзани илму дониш, панду ҳикмат ва роҳнамову ҳамнишин барои ҳар фарди ҷомеа маҳсуб меёбад. маҳз китоб аст, ки ба мо расму оин ва анъанаҳои неки миллиямонро бозгӯ карда имкон медиҳад, ки сатҳи дониши худро мукаммал гардонем. маҳз китоб аст, ки мо таърихи гузашта, ҳаёти имрӯза ва ояндаи дурахшони халқу миллати худро меомӯзем. китоб калиди дари илму дониш, кошонаи маърифат, асоси хираду заковат, ганҷинаи фарҳанг, нуру зиё, тарғибгари шодиву ободӣ, ҳаёти хӯраму пурнишоти инсон ба шумор меравад. дар низоми сиёсати фарҳангпарваронаи пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таваҷҷӯҳ ба китоб ва китобхонӣ мақоми шоиста дорад. дар чорабинӣ ироа гардид, ки китоб ба ҳайси маслиҳатгари беминнат ва беҳтарин ёвар қодир аст, ки ба инсон зиндагӣ, кору фаъолият ва донишу масъалаҳои нав ба навро омӯзонад.
нафаре ки пайваста ба мутолиаи китоб машғул аст дарахти пурсамаро мемонад ки меваҳояш ҳар лаҳза ба дигарон нерӯву тавон мебахшад. мутолиаи китоб ва ё асарҳои бадеӣ дар ҳаёту фаъолияти инсон ҷойи асосиро ишғол менамояд. боиси хушнудист ки бо ташаббусҳои пайвастаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ҷалб ва таваҷҷӯҳи ҳамагон ба мутолиаи китоб пайваста тадбирҳои мушаххас андешида мешавад. роҳандозии озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноӣ дар таърихи давлатдории навин таҳкими хиради волои тоҷикона аст. ин озмун бори дигар ба шаҳрвандони кишвар имкон медиҳад ки ҳар як инсон новобаста аз сину сол аз ширкаткунандагони фаъоли озмун бошад. маҳмадалӣ абдукарим, шаҳбоз ғуломзода, ваҳдат ахбор. дар институти математикаи академияи миллии илмҳои тоҷикистон бахшида ба 20 солаи омӯзиш ва рушди фанҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ дар соҳаи илму маориф ва солҳои рушди иқтисоди рақамӣ ва инноватсия семинари илмӣ баргузор гардид. гузориш дар ин хусус. дар ин семинар кормандони илмӣ, аспирантон, магистрону докторантони институти математикаи академияи миллии илмҳои тоҷикистон ва омӯзгорони муассисаҳои таҳсилоти олии мамлакат иштирок намуданд. иштирокдорон вобаста ба дастгириву ғамхориҳои президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон нисбат ба соҳаи илму маориф ва омода намудани кадрҳои баландихтисос андешаронӣ намуданд. татбиқи раванди 20-солаи омӯзиш ва рушди фанҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ дар соҳаи илму маориф тақозо менамояд ки олимони соҳа мавзӯъҳои илмиро дар ҳамбастагии истеҳсолот, равияҳои нави он, талаботи бозори меҳнат ва бунёдии амалишаванда ва ҳамбастагӣ ба барномаҳои давлатии соҳавӣ мутобиқ гардонанд. ҷиҳати татбиқи ин ҳадаф дар институти математикаи академияи миллии илмҳои тоҷикистон ба омодасозии кадрҳои баландихтисоси илмӣ тадбирҳои зарурӣ амалӣ карда мешаванд. дар семинар ҳозирин оид ба рушди инноватсия ва технологияи рақамӣ, инчунин фаъолияти густурда дар доираи солҳои рушди иқтисоди рақамӣ ва инноватсия 2025-2030 мубодилаи афкор намуданд. зикр шуд ки ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ба масъалаи рақамикунонии иқтисодиёт аҳамияти хоса зоҳир намуда, имрӯз дар ҷодаи густариш ва рақамикунонии соҳаҳои иқтисоди миллӣ барои таъмини шаффофияти муносибатҳои иқтисодию молиявӣ қадамҳои устувор мегузорад. татбиқи саривақтии ин ташаббус имкон медиҳад ки дар 5 солаи минбаъда ин раванд вусъат ёфта, заминаҳои ҳуқуқии он такмил ёбанд ва санъатҳои дахлдор дар самти гузариш ба иқтисоди рақамӣ қабулу амалӣ карда шаванд. дар замони муосир татбиқи технологияи рақамӣ ва инноватсия чун унсурҳои муҳим ба рушди иқтисодӣ ва иҷтимоии мамлакат мусоидат менамояд. эълон гаштани солҳои 2025-2030 солҳои рушди иқтисоди рақамӣ ва инноватсия метавонад дар рушди иқтисоди кишвар саҳми бориз гузошта, барои боз ҳам баланд бардоштани сатҳу сифати зиндагии мардуми Тоҷикистон нақши сазовор дошта бошад. дар шаҳри Бухтар доир ба нақши ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар рушду пешрафти Тоҷикистон чорабинии илми маърифатӣ доир гардид. гузориши Самандар Шоев ва Искандари Саид. нақши ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар рушду пешрафти мамлакат басо муҳим арзёбӣ гардида, зери роҳнамоии раиси муаззами ҳизб, президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон сол аз сол сатҳи рӯзгори сокинон ба маротиб беҳтар мегардад. аз фаъолияти ин ҳизби роҳнамо 30 сол пур шуд. ба ин муносибат дар вилояти Хатлон чорабинӣ доир карда шуд. зикр шуд ки бо талошу пайгириҳои раиси муаззами ҳизби халқии демократии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, диёри мо ободу зебо гашта, дар ҳама шаҳру ноҳияҳои мамлакат барои сокинон шароити рӯзгор ва инфраструктури зарурӣ муҳайё карда шудааст. имрӯзҳо сиёсати ободгаронаи роҳбари давлатро масъулини кумитаҳои иҷроияи ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон сармашқи фаъолияти хеш қарор дода, дар иқдомҳои созандагӣ саҳми назаррас доранд. зикр гардид ки раиси маҳбубу муаззами ҳизби халқии демократии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар нахустин қадам
қадамҳои давлатдорӣ барои барқарор намудани сулҳ дар тоҷикистон ва миллати парешонгаш타ро дубора сарҷам намудан талош карда бо амалӣ намудани ҳадафҳои пешгирифта тоҷикистонро ба як кишвари амну осуда ва соҳибистиқлол табдил доданд. боиси ифтихору сарфарозист ки имрӯз миллати мо аз лиҳози сиёсиву фарҳангӣ рушд ёфта сокинони хуштоле ва сарбаланди тоҷик дар ин диёри озоду соҳибистиқлол умр ба сар мебаранд. бо назардошти ин солҳои охир дар ҳама шаҳру ноҳияҳои мамлакат дар рӯзҳои аввали даъват ба артиши миллӣ нақшаи сафарбаркунии навазгарон таъмин мегардад ки ин шаҳодат аз он медиҳад ки ҷавонони бо нангу номуси мо бо меҳру муҳаббат ба ватан ва ҳар порча хоки муқаддаси ин меҳан қарзи фарзандии хешро сарбаландона адо менамоянд. масъулини кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии тоҷикистон дар вилояти хатлон бо хушнудӣ аз дастгириҳои пайвастаи ҳукумати кишвар иброз доштанд ки ҳамеша дар пайи ҳифзи муқаддасоти миллӣ анҷом бахшидани тадбирҳои ободониву созандагӣ ҳамеша талош намуда бо ба роҳ мондани чорабиниҳои сиёсиву оммавӣ ҷавононро дар рӯҳияи бунёдкориву созандагӣ роҳнамоӣ менамоянд. сипас дар вазъияти хотирмон собиқадорони ҳизб ва раисони кумитаҳои иҷроияи ҳизби халқии демократии тоҷикистон дар шаҳру ноҳияҳои вилоят бо медали ҷашнии 30-солагии ҳизби халқии демократии тоҷикистон ва гурӯҳе аз пешсафони ҳизб бо тӯҳфаҳои молиявӣ сарфароз гардонида шуданд. самандар шоев искандари саид, вилояти хатлон, ахбор. донишкадаи тарбияи ҷисмонии тоҷикистон ба номи Саид Мумин Раҳимов маконест ки беҳтарин паҳлавонони номбари кишвар дар он таълиму тарбия гирифта дар арсаи байналмилалӣ шарафи миллату давлати хешро ҳимоя кардаанд. ба хотири муаррифӣ аз шароит ва имконоти муассиса бо як иқдом масъулин рӯзи дарҳои кушодро баргузор намуданд ки теъдоди зиёди хатмкунандагони муассисаҳои таълимии шаҳри Душанбе дар он иштирок намуданд. шарҳи бештар дар таҳияи ҳамкоронамон. имконияти васеъ, шароити хуби таълим ва дастовардҳо дар самти тарбияи ҷисмонӣ ва варзиш. донишкадаи тарбияи ҷисмонии Тоҷикистон ба номи Саид Мумин Раҳимов аз зумраи таълимгоҳҳоест ки барои омодасозии кадрҳои ҳирфаӣ дар ин самт нақши арзанда дорад. комёбиҳои парчамбардорони мо ба мисли Дилшод Назаров, Мавзун Начорӣ ва Беҳрӯз Хоҷазода, Темур Раҳимов, Сомон Маҳмадбеков ва чанд тани дигарро метавон ном гирифт ки ҳамагӣ дастпарвар ва тарбиятёфтаи ин даргоҳ шумурда мешаванд. солҳои охир бо мақсади баланд бардоштани сифати таълим ва омодасозии варзишгарони касбӣ барои иштирок дар мусобиқоти сатҳи ҷаҳонӣ, имкониятҳо, шароити машқу тамрин ва машғулиятҳои назариявӣ дар ин муассисаи бонуфуз рӯ ба беҳбудӣ дорад. натиҷа ин гардид ки сол то сол таваҷҷӯҳи довталабон ба ин даргоҳ рӯ ба афзоиш аст. ҳаминро ба инобат гирифта масъулин як рӯзи тақвимиро рӯзи дарҳои боз эълон намуданд ки дар он ихлосмандон ширкати фаъолона дошта аз шароити будубош ва таълим дар ин донишкада ошноӣ пайдо намуданд. ҳоло дар донишкадаи тарбияи ҷисмонии Тоҷикистон ба номи Саид Мумин Раҳимов 5 факултет фаъолият дорад ки аз рӯи 15 намуди варзиш мутахассис омода месозад. толору майдончаҳои муосири варзишӣ ва муҷаҳҳаз бо навтарин дастгоҳҳои машқу тамрин шаҳодати ин аст ки ҷараёни таълим дар ин боргоҳ мувофиқ ба талаботи имрӯз роҳандозӣ мегардад. зиёда аз 400 нафар муассилини донишкада аз рӯи 15 намуди варзиш узви пайвастаи тимҳои мунтахаби ҷумҳурии Тоҷикистон буданд, худ шаҳодати гуфтаҳои болост. дар донишгоҳи давлатии тиҷорати Тоҷикистон дар доираи ҳафтаи илм бахшида ба эълон шудани солҳои рушди иқтисоди рақамӣ ва инноватсия конференсияи илмию назариявӣ баргузор гардид. гузориши ҳамкоронамон. дар кори конференсия раёсати донишгоҳи давлатии тиҷорати Тоҷикистон ҳайати профессорон ва омӯзгорон донишҷӯён иштирок намуданд. иттилоъ дода шуд ки ҳоло дар донишгоҳ 26 маҳфили илмӣ ва 3 ҷамъияти илмии донишҷӯён фаъолият менамояд ки зиёда аз 600 нафар донишҷӯёнро фаро гирифтааст. тибқи барномаи ҳафтаи илм ки аз 13 бахш иборат аст, 153 мақолаи омӯзгорон ва олимон ва 270 маърузаи донишҷӯён ба нақша гирифта шудааст ки дар умум 423 маърузаро фаро мегирад. иброз гардид ки нақши президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешрои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар рушди илми ватанӣ ва пешрафти корҳои илмию тадқиқотӣ назаррас арзёбӣ мегардад ки дастгирии соҳаи маориф ва илмро соҳаи ҳаёти ҷомеа ва давлат ба саҳми рушди илму маориф вобастагии мустақим дорад. донишгоҳи давлати тиҷорати Тоҷикистон дар самти омода кардани мутахассисони соҳаи иқтисод яке аз донишгоҳҳои муваффақ дониста мешавад, ба он хотире ки дар донишгоҳ имрӯз ду шӯрои ҳимояи рисолаи номзадӣ ва докторӣ амал мекунад ки мутахассисонро дар ин самт омода карда истодааст ва мо амин ҳастем ки он
در کنفرانس اون مقاله ها اون تحقیقاتی عالمانی که دوام سال تحقیق نمودن در هفته علم برای عامه پیشنهاد میگردد و در پیشبرد علم تاجیک سرمایه‌گذار میگردد. در واقع امروز در دانشگاه در 13 بخش کنفرانس امروزه براه ماده می شود که دانشجویان از پیشرفت رشد اقتصادی ملی جمهوری تاجیکستان، از هدف‌های استراتژی اقتصادی مملکت تحقیقات خود و نتیجه‌های کار علمی خود را پیشنهاد می‌کنند. رشد علم و معارف کلیدی پیشرفت همه ساحه‌ها و عامل مهمترین تامین نمودن آینده باثبات دولت و فردای باثبات جامعه به حساب می‌رود. بنابراین با نظرداشت طلبات زمان سال جاری با قرار حکومت جمهوری تاجیکستان از 28 فوریه سال 2025 سمت‌های افزایش‌ناک تحقیقات علمی و علمی تکنیکی در جمهوری تاجیکستان برای دوره تا سال 2030 از جانب پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان به امضا رسیده است که چنین سمت‌های افزایش‌ناک تحقیقاتی علمی و علمی تکنیکی در جمهوری تاجیکستان برای دوره‌های تا سال 2030 از بخش‌های اقتصاد رقمی، ذهنی و نیروی ذهنی، اقتصاد سبز، تکنولوژی‌های صنعتی، امنیت انرژتیکی، تکنولوژی کامیونیکاسیونی و اطلاعاتی، امنیت عضوخواری، نظام استوار نقلیات، معارف و فرهنگ ملی عبارت میباشد. گفته شد که ما را ضرور است در دانشگاه دولتی تجارت تاجیکستان استراتژی رشد فعالیت علمی تحقیقاتی را برای سال‌های 2025-2030 با در نظر داشته سمت‌های افزایش‌ناک تحقیقات علمی و علمی تکنیکی که با قرار حکومت جمهوری تاجیکستان تصدیق گردیده است تهیه و عملی نماییم. در لیسه کسبی تکنیکی ساختمان شهر دوشنبه روزی درهای گشاد برگزار گردید. شمار زیادی خوانندگان مؤسسه‌های تحصیلاتی میانه عمومی پایتخت امکان یافتند که از شرایط تحصیل و نامگوی اختصاص‌های در لیسه فعالیت کننده شناسایی پیدا کنند. گزارش همکارمان قربانزاده. ҳайати омӯзгорони литсеи касби техникии сохтмони шаҳри душанбе дар рӯзи дарҳои кушод шумораи зиёди хонандагони муассисаҳои таълимии пойтахтро аз раванди фаъолияти литсей шинос карданд. литсеи касби техникии сохтмони шаҳри душанбе дар заминаи таваҷҷӯҳи давлату ҳукумат дорои муосиртарин шароити касбомӯзӣ буда омӯзиш бо ҷалби омӯзгорони дорои таҷриба ва тахассуси баланди касбӣ сурат мегирад. симхонаҳои барҳаво, озмоишгоҳҳои муҷаҳҳаз, устохонаи таълимии истеҳсолӣ, симхонаҳои компютерӣ пайваст бо шабакаи интернет, китобхона, ошхона, хобгоҳ ва дигар инфраструктури мавҷуда ба раванди хуби таълим мусоидат менамояд. мақсади асосии ҷалб намудани хонандагон барои муассисаи таълимӣ мебошад ки дар ин ҷо хонандагонро ба касбҳо ҷалб мекунанд, корҳои фаҳмонандӣ мегузаронанд. яъне ки ҳамин ҳар як касб ки дар ин ҷо дида мебароянд, хонандагон хулоса мебароянд ки дар ин ҷо кадом намуди сатҳи корҳо яъне ки муҳим ва зарур аст. хонандагон метавонанд ки дар ин корҳои таблиғотӣ яъне барои интихоб намудани касби худ маълумоти муайяни худро гиранд. ҳама намуди таҷҳизотҳои замонавӣ ҳастанд ва мавриди истифода қарор доранд. ضمن بازدید و شناسایی از شرایط و امکانات تحصیل در لیسه کسبی تکنیکی ساختمان شهر دوشنبه خوانندگان با ذوق بلند اختصاص‌های در مؤسسه موجود بوده را انتخاب می‌کردند. کندکاری در چوب، استوی چوبتراش و مبل، چلونگر آید به تعمیر محرک نقلیات برقی، چلونگر آید به تعمیر شبکه‌های گرم‌دهی، سیستم کامپیوتری و تکنولوژی، کفشرگر گازی و برقی از جمله اختصاص‌هایی بودند که بیشتر مورد توجه داوطلبان قرار گرفت. لیسه در زمینه صنف‌های 9 و 11 قبول داوطلبان را از روی نامگوی زیادی اختصاص‌ها دارد. همان نمود کسب و هنر که در این بارگاه از جانب متخصصان سطح بلند آموزانیده می‌شوند مطابق با طلبات بازار جهانی مهنت هستند. дигаргуншавии иқлим, баланд шудани ҳарорат ва зиёд шудани хушксолӣ дар назди деҳқонон вазифаҳои нав гузоштааст. зимни натиҷагирӣ аз дастовардҳои илмии донишҷӯёну олимони донишгоҳи аграрии тоҷикистон мутобиқ намудани раванди кишту парвариши растаниҳоро беҳтарин василаи баланд бардоштани самаранокии замин унвон намуданд. гузориш дар ин хусус. ضمن نتیجه‌گیری از دستاوردهای علمی هیئت آموزگاران و دانشجویان دانشگاه اگراری تاجیکستان آمادگی خود را جهت بلند برداشتن نقش علم در استحصالات تاکید می‌کنند.
зеро рушди соҳаи кишоварзӣ дар шароити дигаргуншавии иқлим аз таҳкими робита байни илму истеҳсолот вобастагӣ дорад. роҳбарияти донишгоҳи аграрии тоҷикистон таъкид намуд ки бо назардошти шароити дигаргуншавии иқлим ҳангоми пешниҳоди барномаҳо аз ҷониби донишҷӯён, магистрантон ва устодон асосан ба баланд бардоштани нақши илм дар истеҳсолоти кишоварзӣ афзалият дода мешавад. мақсади баргузории конференсияи имрӯза аз он иборат аст ки донишҷӯён яъне мавзӯъҳои рисолаҳои дипломӣ ва магистрон бошад, рисолаҳои магистрии худро ва он натиҷаҳое ки имрӯз ба даст оварданд нишон доданд ва бори дигар исбот намуданд ки ҷавонони мо имрӯз яъне дар самти корҳои илмӣ, дар самти навоварӣ, дар самти ихтироъкорӣ хеле фаъол мебошанд. дар донишгоҳи аграрии тоҷикистон асосан мутахассисон дар самтҳои кишоварзӣ, муҳандисӣ ва иқтисодӣ омода карда мешаванд. бо назардошти ҳамин ҷиҳати иҷрои супориши ҳукумати кишвар ҳадаф ба афзун гардонидани дастовардҳои илм дар истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ ва зиёд намудани таҷрибаи амалии олимону донишҷӯён дар рушди соҳаи кишоварзӣ равона карда шудааст. то санаи 25 апрел дар донишгоҳи аграрии тоҷикистон дастовардҳои илмию амалии донишҷӯёну омӯзгорон ва олимон муаррифӣ бо афзалият ба бартарии онҳо дар кишту парвариши растаниҳо ва истеҳсоли маҳсулоти ғизоӣ вобаста ба шароити дигаргуншавии иқлим истифода карда мешаванд. то санаи 25 апрел дар донишгоҳи аграрии тоҷикистон дастовардҳои илмию амалии донишҷӯёну омӯзгорон ва олимон муаррифӣ ва бо афзалият ба бартарии онҳо дар кишту парвариши растаниҳо ва истеҳсоли маҳсулоти ғизоӣ вобаста ба талаботи шароити дигаргуншавии иқлим истифода карда мешаванд. наврӯз аз кӯҳантарин ҷашнҳои миллати тоҷик маҳсуб ёфтад. дар ташаккули маънавиёти оламиён, таҳкими дӯстӣ ва баланд шудани маърифати офаридани неъматҳои моддӣ нақши хоса гузоштааст. сокинони ҷамоати деҳоти чашмасури деҳаи дурахшони ноҳияи файзобод ҷашни наврӯзи байналмилалиро бо риояи анъанаҳои ба худ хос таҷлил намуданд. гузориши ҳамкоронамон. дар баробари дигар шаҳраку деҳоти шаҳру ноҳияҳои мамлакат, сокинони ҷамоати деҳоти чашмасори деҳаи дурахшон ва бинисумчи ноҳияи файзобод низ наврӯзи байналмилалиро бо тамоми расму оинҳои он бо эҳсоси баланди ватандӯстӣ ҷашн гирифтанд. дар чорабинӣ бо шукӯҳи идона доираи васеъи сокинони деҳа иштирок намуданд. дар намоишгоҳи бо шукӯҳи идона хони наврӯзӣ ташкил карда шуда, дар он ҳунарҳои мардумӣ аз қабили гулдӯзиву зардӯзӣ, ҳунарҳои дастӣ, ҳафтсину ҳафтшин ва дигар таомҳои миллӣ пешниҳод гардид, ки ҳамаи он аз фарҳангу тамаддуни волои миллати кӯҳанбунёди мо гувоҳӣ медиҳад. зимни баргузории чорабинии идона иброз гардид, ки наврӯз рамзи ваҳдату сарҷамӣ ва таҳкиму густариши арзишҳои муқаддаси миллӣ ба ҳисоб рафта, дар арафаи он тамоми қишрҳои ҷомеа боиси эҳтиром ба суннатҳои ниёгон ин ҷашни қадимаи миллиро гиромӣ медоранд. таъкид гардид, ки дастовардҳои сокинони деҳот дар тамоми самтҳо назаррас буда, аз меҳнати софдилонаи онҳо шаҳодат медиҳад. макони баргузории тантанаҳои идона дар ҷамоати деҳоти чашмасори, деҳаи дурахшон ва бинисумч маркази деҳа интихоб гардида, дар он сокинон ва меҳмонон бо рӯҳи болида ва шодиву нишоди бепоён иштирок карданд. ҷашни наврӯз, ки бо ташаббуси пайгиронаи президенти ҷумҳурии тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва кишварҳои ҳавзаи Наврӯз чанд сол қабл соҳиби мақоми байналмилалӣ шуд, ҳамчун қадимтарин ва зеботарин ҷашни мардуми мо ба ҳисоб меравад. ҳамзамон давлат ва ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар давоми солҳои соҳибистиқлолӣ бо мақсади арзгузорӣ ба арзишҳои миллию фарҳангӣ, аз ҷумла ҷиҳати боло бурдани эҳтирому мартабаи Наврӯз, тадбирҳои мушаххасро амалӣ менамояд. куштингирӣ яке аз навъҳои маъмули бозиҳои миллӣ дониста шуда, имрӯз мақоми байналмилалиро соҳиб гардидааст. ҳамасола дар доираи баргузории ҷашни байналмилалии Наврӯз ин мусобиқа дар тамоми шаҳру ноҳияҳои мамлакат бо иштироки варзишгарон ва дӯстдорони ин намуди варзиш дар сатҳи баланд баргузор мешавад. мақсад аз баргузории мусобиқа ташвиқу тарғиби гӯштини миллӣ дар арсаи ҷаҳон, таъмини оммавияти варзиш дар мамлакат, мустаҳкам намудани дӯстиву рафоқат байни варзишгарони давлатҳо, ҷалби ҷавонон ба ин намуди варзиш, ҳавасмандгардонии онҳо ва муаррифии паҳлавонон дар арсаи байналмилалӣ мебошад. суруду таронаҳои марғубу дилнишин ва барномаи махсуси фарҳангӣ, ки бахшида ба ҷашни наврӯзи оламафрӯз аз ҷониби ҳунармандон омода гардида буд, ба базми наврӯзӣ шукӯҳу шаҳомати хоса бахшид. бинандаҳои азиз, ин буд нашри муфассали барномаи иттилоотии ахбор. саломату хонобод бимонед.
салом бинандагони гиромӣ, шуморо бо вазъи ҳавои мамлакат барои пагоҳ 22 апрели соли 2025 шинос менамоем. мутахассисони агентии обу ҳавошиносии мамлакат иттилоъ медиҳанд ки дар вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон ҳавои тағйиробанда пешгӯӣ шуда, дар баъзе ноҳияҳои ғарбии вилоят борони кӯтоҳмуддат борида, дар баъзе минтақаҳои шарқии вилоят барф меборад. ҳарорати ҳаво дар ғарби вилоят шабона то 5 дараҷа гарм, рӯзона 9-14 дараҷа гарм мешавад. дар шарқи вилоят шабона 4-9 дараҷа хунук, рӯзона то 5 дараҷа гарм мешавад. дар ин шабрӯзҳо дар вилояти Хатлон ҳавои тағйиробандаи бебориш пешгӯӣ шуда, танҳо шабона дар ноҳияҳои доманакӯҳӣ борони кӯтоҳмуддат меборад. ҳарорати ҳаво дар водиҳо шабона 8-13 дараҷа гарм, рӯзона 22-27 дараҷа гарм. дар доманакӯҳҳо шабона 4-9 дараҷа гарм, рӯзона 13-18 дараҷа гарм мешавад. дар вилояти Суғд ҳавои тағйиробанда дар водиҳо бебориш пешгӯӣ шуда, дар баъзе ноҳияҳои кӯҳӣ боришоти борон ва барф ба амал меояд. ҳарорати ҳаво дар водиҳо шабона 7-12 дараҷа гарм, рӯзона 20-25 дараҷа гарм мешавад. дар ноҳияҳои кӯҳӣ шабона аз 4 дараҷа хунук то 1 дараҷа гарм, рӯзона 7-12 дараҷа гарм мешавад. дар ноҳияҳои тобаи ҷумҳурӣ ҳавои тағйиробанда асосан бебориш пешгӯӣ мешавад. ҳарорати ҳаво дар водиҳо шабона 7-12 дараҷа гарм, рӯзона 19-24 дараҷа гарм мешавад. дар ноҳияҳои кӯҳӣ шабона 1-6 дараҷа гарм, рӯзона 12-17 дараҷа гарм мешавад. дар шаҳри Душанбе ҳаво тағйиробанда асосан бебориш пешгӯӣ мешавад. ҳарорати ҳаво шабона 9-11 дараҷа гарм, рӯзона 22-24 дараҷа гарм мешавад. бинандагони гиромӣ, дар ҳама гуна вазъи ҳаво ба шумо табби хушуболидаро таманно дорем. хайр, саломат бошед.